айфон нахарем вақте ки ҳамин се нишонаро намедонем. ҳозир худо хоҳад дар бораи айфонҳо гап мезанем ки серияи номери айфон чӣ ҳарф боша ки телефон оригинале, восстановленияе ёки замена ёки дигар чие. Ба ҳамин хотир видеоро то охир тамошо кунед, лайк монед, то ки видео дар дигарҳо ҳам паҳн шавад. Дар бораи айфонҳо гап мезанем, кадом поток дар айфон омадагия гап мезанем, кадом свет, кадом памяд, айчансм сар мешаванд. Подробно дар бораи ҳамаш информация пурра барои шумо медиҳем. Дар дасти ма боша iPhone 13 Pro ки телефон батарейкаш 85 мешава, памяти телефон 28 га, вообще ягон страйп надора ва тарзи коркунии телефона мегӯяд чӣ хел телефон плавно экран кор мекунад. Ногуфта намонад. Бояд ки номери телефон основной ҳарфи М боша. М яъне ки заводской оригинал омадага ягон чиз иваз кардаги нестай. Дохили настройка мешем. Дохили настройка мешен дар ҷа боша generally about зер мекунем дар ҷа боша номери ҳамин моделимон М кати сар мешава. Аввалш М боша значит оригинал заводской омадагай. Агар ки охирш LL боша значит ки ин версия странаи Америка мешава. LL мешава, Z мешава, Ч мешава, любой намуд страна карочи дар айфонҳо мешава. Телефон сами главни аввали ҳарфаш бояд ки ҳарфи М боша. Агар ҳарфи F англиси боша значит ки телефон восстановленияи просто аями запчаст гирифтаги я телефон сохтагиан ки пашка коробкаш мегӯян ин ягон чиз ҳамед када наметонед. Ба ҳамин хотир ира фақат адро настройкаш омада мебинем ки оригиналай ё ки не. Агар ҳарфи N англиси боша ин телефон возможности гирифтанаш ҳастай. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки телефона ягон запчаст замена мекунанд, ира боша заводской дар ҳамун завод замена мекунанд. Ира ягон усто кардагӣ нестай. Ба ҳамин хотир метавонед ки айфонҳои оригиналаи магазини Realphone харидорӣ кунед ки i13 Pro, 13 Pro Max, 15 Pro, 14 Pro Max, 16 Pro то 17 Pro Max ҳам навш ҳастай, ҳам беуш ҳастай. i13 Pro то 15 Pro ра беу, i16 то 17 Pro Max боша метавонед ки нав запечатниша харидорӣ кунед. Плюси коробка, документ ҳама чӣ родной ахшон мешава, ягон чиз дигар телефонда харидорӣ намекунед. Защитная пленка, чехол, кабел, стекло, фотостекло полностью подарка дода мешава ва телефонҳо боша коробка, документ ҳама чӣ родной ахшон мешава. 1 соли дигар гарантия ай магазини Realphone. Кадом ида ки ҳам хеле вариантҳо дар корай, рақамҳо дар рӯи экран метавонед ки занг занед. Телефонҳо боша нархҳошон ай 36990 рубл сар мешава ки вобаста ай памяти боша нарх навош боло рафтан мегирад. Ба ҳамин хотир телеграм канали Realphone Apple доред, дар ҷа боша подробни информация дар бораи нархи наво, памят, свет ҳама чиз подробни гуфтагиай.